бо мақсади намоиши ҳунарҳои миллӣ ва анъанаҳои мардумӣ тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода рӯзи гузашта 23 апрели соли ҷорӣ рӯзҳои фарҳангии шаҳри Турсунзода дар боғи рӯдакии шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони мақомоти маҳаллӣ, донишҷӯёни коллеҷу омӯзишгоҳҳои шаҳр ва ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг иштирок намуданд. пешвозгирии меҳмонон бо ҳунарнамоии ансамбли фолклории этнографии Қаратоғ сурат гирифт. ҳунарнамоии ансамбли Фалак, ансамбли Шашмақом, гурӯҳи дуторнавозон, пешниҳоди намоишфурӯши маҳсулоти кулолгарӣ, намоиши намунаи нигораҳои осорхонаҳо ва мусаввараҳо, пешниҳоди барномаи консертӣ бо иштироки ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг ба намоиш баровардани ҳунарҳои мардумии занона, кашидадӯзӣ, шерозбофӣ, хӯроғдӯзӣ, зардӯзӣ, инчунин намоиши маҳсулоти коргоҳи атласу адрасбофии шаҳри Турсунзода ҷолиби диққати ҳамагон гардид. аз ҷониби шӯъбаи маориф ва бахши ҷавонон низ дар як канори боғи рӯдакӣ дастранҷи ихтирокорони ҷавон ба намоиш бароварда шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои мутамаддини ҷаҳон буда дорои фарҳангу суннати қадимтарини моддиву ғайримоддӣ мебошад. барои ҳифзи мероси фарҳангии ғайримоддии мардуми тоҷик ҳукумати ҷумҳурӣ тадбирҳои оқилона ва саривақтӣ меандешад. ҳар як кишвар вазифадор аст ки барои ҳифзи намунаҳои фарҳангӣ моддию ғайримоддӣ ва табиии сарзамини хеш чораҳои амалӣ андешад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати тақвият бахшидан ба раванди эҳёи ҳунарҳои миллӣ аз ҷумла қолинбофии дастӣ ва сӯзандӯзӣ дар шаҳри Турсунзода як қатор корҳо ба анҷом расонида шудааст. воқеан ҳам чорабинии мазкур баҳри нишон додани ҳунару анъанаҳои миллӣ ва эҳё намудани расму оинҳои мардумӣ дар боғи рӯдакии шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд доир карда шуд. Тоҷикистон ҷони ман ту вақти ман иқболи Тоҷикистони азизо соҳиби истиқлоли ман дунёи бандастoi ман касро барад бар роҳи рост оризи бандастoi ман касро барад бар роҳи рост оризи бандастoi ман. гузориши Диловар Рашидов, Зафар Асанов, Дилмурод Шарипов, шаҳри Душанбе барои барномаи иттилоотии хабар.